ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали ютуби Сауду ТВ, мардуми дурай ватан. Хуб ана имрӯз 21 майи соли 2025 сол навори хонаҳои Душанбе. Агар шумо аз Душанбе хонахар бошен, пас наворро тамошо мекунем амакаса ва хоҳиши хабардор шудан аз нархи навои хонаҳои Душанбе ам бошен, видеора тамошо кунем бародар азиз. ирӯза наворда хонаҳои Душанбе 9 донаига хона аз восе. Мақсад ки срочное буд эълонаш мекунем, тамошо мекунем. Ва рақамаро мегзорем барои реклама кардан. Шумо дорои замин, мошин, хона, квартира, ягон техника ва аппарати фурӯшӣ бошен ва хоҳиши дар кӯтоҳтарин муддат савдо кардан бошен, дар WhatsApp суратоша ҳамроҳи видеош рӯй кунен. Рекламагузорӣ карда дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта метем. лайкора занен, наворама сар мекунем бародар азиз. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши боррамон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим грузопирёз киша тавсиятон метем ки тӯли якчанд солае ки оидами система кору фаъолият мекунанд. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷузистон бортона мегиранд, пашти ҳар ҳафта боршон ба ҷузистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Регар, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ювон, Восе, Кулу, Фархор, Ҳамадонӣ, Ҷиликул, Қумсангир, Вахш ва дигар гӯшаву канори туристон мерасонанд. Марамат бортона аз думи канали ютуби Сауду ТВ занг зада рӯй кунен, иншоалло ба зудӣ бортон дӯстони азиз мерасад. дӯстони азизи, шахсият мега ки ассалому алайкум дӯстон, ман да аз шаҳри Бохтар 3 ё 4 сотих замин дар кораи. хуб ё ки духонагаи коробка ҳам боша, дар кораи мешава. Дар WhatsApp мон занг бизанен, ахираш 6726. марҳамат дӯстон, кадомитон аз шаҳри Бохтар 3 ё 4 сотих замин дорен, хоҳиши савдо кардан дорен, ё ки ягон квартираи коробкаи духонага, хонаҳои назди ҳавлигии духонагаи коробка боша, агар ҳамин шахсият мехара. дӯстони азиз, успед кунен, шанса аз даст натен. ва дӯстон, мегзарем ба аввалин хонаи фурӯши Душанбе. хонаи фурӯши назди ҳавлигӣ. марҳамат дӯстон, 4 тараф маҳкам, ремонти хушрӯ, 2 ҳуҷрагаҳай, масоҳати 4 сотих замин дорад дӯстон. мардуме ки аз ноҳияи Фирдавсӣ, аз поёни Корвон хонаи назди ҳавлигӣ хоҳиш кардем бо нархи арзон, ина марҳамат 4 ҳуҷрага, бахшиш 4 сотиха, 2 ҳуҷрага, Фирдавсӣ, Душанбе, поёни Корвон, обсвети шаҳрӣ дора, мардуми маҳалла зиндагӣ дора. хуб касоне ки занг мезанен, аз думи канали Сауду ТВ занг бизанен, боз арзонтон мекунанд. хуб рақамҳои WhatsAppшон 4141, нархи хона 330 000 сомонӣ. дар 330 000 савдош мекуна. кадомитон мехарен, марҳамат занг бизанен, маслиҳат кунен. мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшие ки дар ноҳияи Рӯдакӣ қарор дорад. квартираро тамошо кунен, дам бигирем бародар азиз. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинград фабрикада қарор дорад бародар азиз. дар 8-ум этаж, сехонагаи 59 квадрата. ана бачаюча бигириш. мактаб мега наздикай, садик мега наздикай, коллеҷ мега наздикай. ремонти хона чӣ тавре ки дар видео мебинен, замонавӣ кардагиай. хуб сехонагаш кадиян 59 квадрат. аслан фикр мекунем ки ҳами духонагаи калони хушуша бузург мешавад, не ки якамон сехонаш кадиян. дарои фасон, хуб ремонти хушрӯҳак, замонавӣ кардагӣ, срочно савдо мешавад. рақамҳои 1777, ахири рақамҳои соҳиб мулкай, аз номи ютуб канали Сауду ТВ занг бизанен. дӯстони азиз, лайкотона монен. дар рафти тамошои навор лайко қатъи поддержкаро фуромӯш намекунем. агар ки шумо хонахар бошен, заминхар, квартирахар бошен, пас дар канали Сауду ТВ подписатсия кунен. модам хеле хонаҳои арзон беҳад бисёр рӯй мекунам. ҳамин дӯстон хонахар набошинам, подписатсия кунен.
ами Саудо ТВ ра як бор дастгирӣ кунем ки чӣ мешава. Хаяка лайкора бовар дорам ки мемонен. Оиди нархаш 480,000 сомонӣ, сехонагаи 59 квадрата. Занг зада масиҳат карда бигириш. 480,000 сомонӣ. Мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ арзона гироӣ карданд ки дар ноҳияи Рӯдакӣ, гардиши Ленинград. Анаи бошад духонагаи 48.7 метри квадрата. Хоб ноҳияи Рӯдакӣ, гардиши Ленинград бародар азиз. Доми 11 этаж, хона дар 7 этаж қарор дорад. خب بینا میگه لیفت داره. تیرزه های خونه راهی کلان نگاه میکنه. در راهی تیرزه راهی میکنی. автомати свежи воздух медрояд. Дом тайёр, мардум ремонт доранд. Як хонага мешавад духонага кунӣ. Доми сари роҳаи инами ҳолат 48.7 квадрат метр. Срочно нигоҳ кунед аз тиреза роҳи калона. Наздики мактаб, масҷид, садик, боғча, хобобочӣ, магазинҳо, аптекаҳо, якчанд маршруткаву автобусҳо аз таги дом мегзарад. Дӯстон, нарх 275,000 сомонӣ. Абача дар 275,000 ай канали Саудо ТВ та хонага метавонӣ бихарӣ ки темболи дар ҷой ободай ошид шава кадом мегирӣ. Мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар ноҳияи Фирдавсӣ дар шаҳри Душанбе. заминаш 3 сотих масоҳат. дохили хонаҳо ремонт. обши 2 ҳуҷра, масоҳати 3 сотих замин. фурӯши хона ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Дарёбод аст ку медонен. ҳастаи бачакҳое ки дар ҳамун маҳаллаи Дарёбод зиндагӣ кунанд. агар боша ҳамун комментария кунен, гарини хирсанд мешем. об свет дора, 4 тараф забор, дарвозаш плюс тарафи корвон, канечкаи маршрути 5. нашод нарх 280,000 шкадем мега. дар 280,000 савдош мекунем. касоне ки мехарад боз муомилаш мекунам бо марҳамат. дӯстони азиз, тарафҳои Дарёбод хонахаро занг зада масиҳат кунед худотон. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. як тойга хона аз ноҳияи Шаҳри Нав қабул кардем. ами бовар мекунед бородар азиз, дар ами Саудо ТВ ҳар як хонаҳои роӣ мекунанд ки худо хоҳад аввалаш худованд баъд ба дастгирии шумо ами хонаҳоро ҳама каса чикор мекунем, савдо мекунем, ами шахсията корша тамом мекунем бородар азиз. ноҳияи Шаҳри Нав, ҷамоати Истиқлол, деҳаи Санглох будааст. 17 сотих замин. хонаш 17 сотих заминай. не ки нагуфтанд ки ами чанд дар хона дорад. пурсидем, дига ответ надодам бородар азиз. ватсапшон ахираш 9997 қатияй. хоб метавонен занг базанен. дарахтҳои мевадиҳанда дора, об свет дора, ба $59,000 дӯстон азиз. хоб ба сумми тоҷикӣ 650,000 сомонӣ бородар азиз. ноҳияи Шаҳри Нав, ҷамоати Истиқлол, деҳаи Санглох. ова бинен, мақсад ҷои обод, беҳтарин места барои зиндагӣ кардан. аз номи канали ютуби Саудо ТВ занг бизанен, боз маълумоти пурраша дастрас бикунем бородар азиз. лайкора гузорен, чизе ки барои фурӯш шошен видеонавор када партен рекламаш мекунем. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. аз маҳаллаи Дарёбоди ноҳияи Рӯдакӣ бо арзиши 155,000 сомонӣ хона қабул кардем дӯстон азиз. чӣ тавре ки мебинен, дохили хона ремонти хушрӯ, дарҳои фасон, 2 ҳуҷрага масоҳати 2 сотих замин, ноҳияи Рӯдакӣ, кӯчаи Дарёбод будааст. ҳавли 1.5 сотих. 2 сотих гуфтем, 1.5 сотих. 2 дархона, калидор, ошхона, баня, ҳоҷатхона, ҳамаш қоидавӣ. тарафи Центр Ленинград, кӯчаи Дарёбод.
муомила мекунад бо 155,000 сомония. касе мехара занг занен бигӯен ки ҳамин хонат маъқул шид, рақамҳои 93 да успед карда бигирен. шумардор азиз, аз Саудо ТВ реклама кардана, аз шумо харидорӣ кардана, лайк мондан. лайкҳоро монен мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартираҳоро ҳаракат карда видеонавор карда рӯй кунен, мо рекламаи хушрӯ кунему савдош кунем. бардор азиз, духонага квартира бо масоҳати 57 метри квадратӣ. анаи квартира бо гарини арзони бадай бовар мекунем. бардор азиз, ҳафтуму шиёна да қарор дорад ноҳияи рӯдаки фабрика Ленинград. аями фабрика Ленинград бовар кунем, фақат хона савдо мекунем. баъди дӯст бардошта тавсия метавад ки ҳамин канали Саудо ТВ гарини савдо мекунад, хонаҳоро бо рӯи кадан мегирад. ноҳӣ мақсад мо якчанд шаҳрта худмона навор кардем, рӯиам мекунанд, фикр мекунем ки рӯӣ кунен савдо карда бутем. ҳафтуму шиёна ноҳияи рӯдаки Ленинград фабрика ҳуҷҷат дора 320 мега нархша ҳуҷҷатхонаша би. хуб ватсапшон 7907 ахири ватсапшай. марҳамат дӯстон, худотон боз маълумоти бештар оиди нарх наво маслиҳат хуб занг бизанен, муомила карда бигирен. шаванд 320,000 сомонӣ. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки ҳамира худам видео кам бардораз. нигоҳ кунен, мақсад видео камтар дароз буд, ускорид кардем ки дар ҳамин видео биғинҷад, чунки видео дароз буд. дӯстон азиз, ба ҳам хотир давондем видеоро. адресашо гӯш мекунем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ чӣ тавре ки мебинен, дар ноҳияи восе, кӯчаи Амиршоев. нархша мега ки бо маслиҳат бугӯ, яъне ки касоне ки мехара, худо хоҳад иншоалло муомилаи соз мекунем, як фикри аниқ да мием, ҳамин хонара мефурӯшем ки мо камбудимона ҳал кунем. мақсад мега ҳуҷҷатҳомо боша 100% ҳастай. обши 5 дар хона дорем меган, 6 сотих замин дорем меган. рақамҳои дастӣ мегузорем дар рӯи экран, метавонен боз маълумоти бештарша бигирен. чӣ тавре ки дестен дӯстон, хонаҳо ремонтҳои хушроакай, мақсад обичный ремонт барои зиндагӣ тапа тайёракай. мехарена, муомила мекунен, зиндагиро сар мекунен. 6 сотих масоҳати калон, 5 дар хона, мактаб, масҷид, садик, хуб беморхона, ино ҳама наздикай. ҳамин ноҳияи воседа кӯчаи Амиршоев да қарор дорад. бардор азиз, хуб боз маълумоти бештарша ҳамроҳи соҳибмулк занг бизанен, маслиҳат кунен, бигирен. агар аз номи канали ютуби Саудо ТВ занг занен, худо хоҳад бо шумода нормални арзонтон мекунам. фақат ман медонам, чунки наворои моро вақте ки мо видео мекунем, мақсад дар инстаграм мегузорем, аз уҷа медизан, дар сайтошон мепартоям. ба ҳам хотир баъди реклама бисёр занг мезанам мардумда. ба ҳам хотир кадомитон оиди ҳамин хона занг мезанен, бигӯен ки аз канали Саудо ТВ гирифтам. дар пушти хона бо агародор бардез. анаиҷаш мақсад бигирен, ягон анҷумхонаи хушук немешава. ина пушти хона, таги хона боз баъди поёни агарод мақсад боз участка доштааст. об дар ҳавли свет проблема нестай. инаи қисмати кухниш. хулас дӯстон, худотон аз номи канали ютуби Саудо ТВ занг бизанен, маслиҳат кунен. қисмати бания бардор азиз. мегзарем ба нӯҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ рӯӣ кардан ки дар шаҳри Ҳисор, кӯчаи Гулханӣ, сехонага 2 сотих замин. дӯстон азиз, муомила дора. ватсапшона мегзорем, занг бизанен. хона дар Ҳисор, тарафҳои Гулханӣ да қарор дорад. об свет мега дора, агарод табинед чӣ хел фасон. хуб гирду атроф маҳкам кардагӣ. тарафи Гулханӣ об свет дора, наздикишта мактаб ҳастай, магазин ҳастай, агарода картишка ҳастай, медпунк дар наздики хона ҳастай, гирду атроф маҳкам кардагӣ ҳастай. хона бо арзон мешава мега. касе ки мехара ҳозирашта 290,000 гуфтем. ҳамин пака 290 кардем. ягон харидори серьёзни барои агар худо хоҳад сар як пиёла чой маслиҳат мекунем, ҳамин хонара меспорем калитоша. кадомитон мақсад хоҳиши харидорӣ кардан дорен, рақамҳои ватсапшонда +7 занг бизанена, маслиҳат кунен.
мегзарем ба даҳумин хонаи фурӯшӣ. бача лайкура монем дар канали ма подписатсия кунем ки шалпар шидам. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дорои 4 ҳуҷра масоҳати 5 сотих замин. шаҳри Душанбе да Зарафшон аз роҳи Калон то хона 1 километр дур аст. 4 хонага буда дорои ошхона, хуб хонаи зимистона, кухни, ванна, калидор дора, ҳавли 5 сотиха, ҳавли бетон ҳамвор, дарвоза ҳам дорад. харидори аниқ занг зана 400 000 сомонӣ нархи хонара муайян кардем. хуб дӯстон, ватсап шонда 21 занг занен, лайкора монен. навори рӯзаи Сауду ТВ тамом шид. дар канал подписатсия кунен. чизе бораи фурӯшагар дар ватсап рӯй кунен, реклама карда фурӯша гузорем. зинда бошен ки моро тамошо мекунем. мардур азиз.